салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ира бинед духтаро чӣ хедвойкои фасон омадаи магазини Гулнозада. Гап нест, беҳад фасон. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, магазин рақами 118 мешавад, яъни магазинҳои шишагӣ. Ина бори нав овардаи Гулноза, сиёҳ ва савз сангчоша бинед. Хушрӯе ҳастанд ки нархшон чанданд ки ҷон? 400 сомон ай нархш духтаро. Материалшам хушрӯвай, хичам стилша бинед. Я бор қафошам нишон тен. Мана пушташам хе скромный. Мана размеро чӣ хелан? ай 38 то 44 размер ҳастай. Ба ҳазур духтарако метавонен омада бинен. 38 то 44 турки духтаро, ино турецкиян. 44 турки 56 тақрибан чӣ мешава размер мебиёя. Мана ассалому алейкум модарон ва хоҳарони азиз. Мехоҳам ҳар яки шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компанияи Faberlic. Медонам ки ҳазорҳо бор шумоҳон аллакай дар бораи Faberlic шунидагӣ бошед. Мумкин ин беҳуда нест духтаро, барои он ки компанияи Faberlic беҳтарин компания аст барои занҳои хонашин, барои модарони серфарзанд ва он занҳое ки наметавонанд аз хона бароянд. Ин кори беҳтарин аст. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ дар кор нест. Донистани забони русӣ лозим нест. Дар муддати кӯтоҳ аллакай ҳазорҳо занҳои тоҷик дар ҳамин компания муваффақ гардида маошҳои хуб ба даст оварда истоданд. аз назди фарзандон дур нашуда, ягон ҷо баромадан лозим нест, ягон чиз фурӯхтан ҳам лозим нест. Барои маълумоти пурра гирифтан метавонед ба ҳамин номерои WhatsApp ба ман нависед. Ман ҳамаашро пурра карда ба шумо мефаҳмонам. Ба шумо танҳо телефони мобилӣ ба интернет пайваст лозим асту халос. Ташаккури зиёд ба диққататон. тарако иравин пӯшидагиянам қахушрӯ ай пеш бо аҷоиботай. Мана размеро ҳаст. И двойкае ки нав саршавии навурда нишон додем ко аваяй. Мана материалакшам хушрӯвай, хичам аҷоибот. ана духтаро аз королевский велюр анамхе двойка омадай бе нигин, мисол нигинаш камтаракай. Касоне ки скромне мехоҳанд, марҳамат. И нархш чандай хоҳарҷон? 350 сомон духтарако. Мана остинакош абайни стил хебрукакаш кшоҷи хушрӯвай қисми қафоша ози нишон метиҳам бинен. Хамхе вай дора, бантик дора. Хушрӯча хулас 350 сомон размеро ҳастай духтаро. Биёен бо ай пеш хитон бинен. Ана иҷада двойка бо бисёр омадагай. Ҳозирам қад двойкаи хушрӯ омадагай. Вошам нишон метиҳем. Марҳамат. Метавонен омада бо хушрӯ тарага ай пеш тамошо кунен. Ина яша бинен духтаро. хушрӯа беҳад фасонак. Ино чанданд? 350 сомон ай модель бо арзон мешава. Мана аҷоиб хушрӯ. Размерош чӣ хел бошанд? Размер доранд духтаро, ҳама размеро ҳаста. Хулас мана катиб рукакошон. Тамом. Бо дигаришам нишон тен хоҳарҷон. Ҷада бисёр ай духтарако. ҳозирашта мо фақат навинкора нишон тем, баъд бо иборора дигар наворон манда будан, бо баъд мебинен хулас. ана бо навинка духтарако. Мана ино чанданд? 350 сомон ай бо арзон меша. И навинкара бинен. хушрӯ. Дутта ранг дорада? 3 ранг дора. Размеро ҳаст. 350 сомон ай бо арзон меша. И тёмнаси ниша бинен. Чӣ хушрӯ бо мана материалошонам. И королевский велюра. Материалошон королевский велюр. Бадана сангчошона бинен. Чӣ хушрӯ. почошон катян. ана баъд двойка. Диден анаи двойкаи фасон духтарако. Марҳамат. иям бори навинкая. нархш чандай? 350 сомон бо арзон мешава. бо игребунакоша бинен. хе турак дора. хушрӯ. хичон пӯшидагиян аҷоиб хушрӯяй пеш. 350 сомон бо арзон меша духтаро. ба ҳазур биёен магазини Гулноза, бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, яъни магазинҳои шишагӣ. 118 магазина. Мана двойкаи хушрӯ дар магазини Гулноза пайдо мекунен. Иноша мо видео кардагӣ будем. ай 250 сомон то 400 смая? то 450 сомон духтаро. анаи двойкора биёен бо ай пеш бинен духтарако. аз бо чанд та навинкаи дига доранд.
вайюрам нишон метиҳем. Духтаракое ки аз ино размер кофта будед омаде наёфтен, марҳамат ина омадай ай и двойкои фасоншон беҳад фасонай хушрӯвай ира бинен. иҷада чанд нархай чӣ хеле гуфтум аз 250 сомона сар карда то 450 сомонара аз и двойкоҳо ҳастай. мана и оригиналошай духтаро ҳозирашда бор нав омад, ҳамин рӯз омад бора. ҳамаи размерора меёбен, биёен. мана анаи фасоншам ҳаст, анаи моделшам ҳаст духтарако, аз иншам размеро ҳаст. ана баъд халат омадай духтаро, халатҳои фасони новинка диден, Versace. ин халатҳо чанд бошад? 500 сомониян халатҳо, бори Бишкекай духтаро, Ӯзбекистон нестай. мана сангчиҳошон сахтан. марҳамат метавонен ки нависеншона, доставка доран, рақамошон дар рӯи экран ҳастай. размеро чӣ хелай хоҳарҷон? 48 то 56, баъд як модели дигаш бошад то 60 ҳастай. хулас размерора меёбен духтарако. ира бинен иҷода чанд таяя, чанд модел халат омадагия. халат бисёр писта будан, барои ҳавай овардан. мана ба ҳазур омада бо тамошо кунен духтарако, ҷои Гулноза. инчунин куртои дубайский дорана, куртои дубайский доран, хушрӯ хушрӯ аксия бо рафтестай абаяву куртои хушрӯ доранд. абаяҳошон аз 550 сомон сар меша. тамошобино абаяшон боша, инаи бархтошон боша ай чанд сар меша? ай 1400 сомон. ана ин намуд бархто бо сар мешава. мана куртаву абаяву намхел новинкои фасон, бори дубайшон нав омад духтаро. ана ин намудо бо аксия рафтистай намудода, ҳамаш арзон. мана ё ҳозирам ҳамун нархоа на ино. мана но абаяошона бинен чӣ хушрӯ неша бинен. и чандай? 650 тройкая. 650 сомон тройка духтаро, шарфш, абаяш, баъд курташ. мана кори дастӣ дора. иша бинен чӣ хушрӯ. ана духтаро 650 сомона тройкаи фасон омадай ҳамроҳи шарфшай. мана ира бинен чӣ хушрӯ. тоза бори Дубай. касоне ки бори Дубай мехоҳанд, марҳамат биёен духтарако. бори Дубай бисёр омадагиай. ба ҳазор новинкаҳоро тамошо кунену интихоб кунен. ба духтаро аксия рафтестай дар анами абая. и королевский бархтай материалаша аҷоиб хушрӯ. и 900 сомон буд, ҳозир 700 сомон шудагиай. марҳамат духтарако, каседа дар корай биёен ҷои Гулноза. мана ай дига материалаш буд, ҳозир боша королевский бархт шомадагиай. медонед ку королевский бархат қиматай. мана бо нархи арзон метавонен 700 сомонда амира гирен. размеро ҳастай? размеро ҳастай, ҳамаш ҳастай. мана размеро ҳамаш ҳаст. айнаи курто духтарако, мана бо омад. аз и бисёр харидорош бисёр ай духтаро талабгорош марҳамат баъзан мебиёян размерора намеёбанд. бори нав омадагиай имрӯз 1000 сомон буд, ҳозир 900 сомон ай аксакати. биёен духтарако, размеротона меёбен. мана талхабарг омадагиай сиёҳ. сиёҳуш камакак рисункаш дига хеле аҳамиятен. хушрӯи бадан бинен. чунин аз анаи кардиган пурсида будам, бе остин ғафсак. касоне ки омаду наёфт, марҳамат иям омада гози бори навда. биёен духтарако, ғафсакакан. чанд ай нархаш? 450 сомон барои шумо духтаро. марҳамат биёен размеро ҳастай. борки нав омадагиай ҳамаи размерора пайдо мекунен.